оила макони меҳрубонӣ. дуруд бинандаи азиз, умедворам ки нашри навбатии видео подкастҳои оила макони меҳрубонӣ барои шумо писанд меояд. яке аз аспектҳои бисёр муҳим дар самти хушбахтии оилаҳо ин воқеан вазъи хуби иқтисодӣ аст. ба хотири он ки мо ин мавзӯъро аз ҳар ду зовия баррасӣ бикунем, мо имрӯз даъват намудем аз муаллимаи бисёр азиз, раиси ассотсиатсияи миллии занони соҳибкор Кадбону Сабоат Раимзода. саволи аввали мо ин аст ки дар марҳилаи кунунии рушди ҷомеа саҳми занон ва духтарон барои таъмини оилаҳо аз нигоҳи иқтисодӣ чӣ гуна аст? дар тамоми ҷаҳон зан қувваи бузурги созандаӣ аст. аллакай ин маъмул аст. баъд аз тарафи дигар вақте ки дар бораи давлатдории ҷомеа сухан мекунанд, бузургон мегӯянд ки давлата пешрафташа аз мавқеи зан дар ҳамун ҷомеа баҳодиҳӣ мекунанд. зан мавқеаш баланд бошад, мегӯянд ки ана ҳамин давлат, ана ҳамин ҷомеа тараққӣ кардагӣ аст. ҳар як давлат бояд ҳамун шароитро фароҳам оварад. ва дар ин ҷо ман бояд қайд кунам ки дар асоси сиёсати оқилонаю хиратмандонаи пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии мо санадҳои меъёрӣ ҳуқуқӣ қабул шуданд ки барои баландбардоштани мавқеи зан ё ҳал кардани масъалаҳои гендерӣ ва рушди соҳибкории бонувон. Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкор Кадбону мақсади асосияш ёрдам кардан ба занони камбизоат ва духтарони ятим барои касб омӯхтан бо баландбардоштани сатҳи зиндагиашон, ҳимояи ҳуқуқҳошону манфиатҳошон ва баландбардоштани мавқеи онҳо дар ҷомеа. ман ҳамин ташкилоти мо ба 36,500 зан ва оилаи онҳо мусоидат кардем ки то онҳо сатҳи зиндагиашонро баланд бардоранд. мо ташкилоти ҷамъиятӣ эҳсонкорона ҳастем. тренингҳо мекунем баландбардоштани савияи дониши иқтисодиёшон, ҷалб намудан ба соҳибкории хурду миёна, ҳимояи ҳуқуқҳояшон, баландбардоштани эҳтирому ҳурмати занҳое ки ба соҳибкорӣ ҳастанд, барое ки барои дигарҳо онҳо намуна шаванд ва ҳамкории хубе бо занони соҳибкори Осиёи Марказӣ ва дигар мамлакатҳо. мо дар бораи вазъи иқтисодии оилаҳо мегӯем ва нақши занон. бубинед ки баъзеҳо фикр мекунанд ки таъмини иқтисодии оила ин вазифаи мард аст. шумо чӣ назар доред? бояд ҳам мард ва ҳам зан барои ана ҳамин таъмини хонаводагӣ кӯшиш кунанд. дар Қуръони шариф ҳам омадагӣ аст ва ина муллоҳо бениҳоят хуб медонанд ки вақте ки агар мард ҳунари нағз пул ёфтан надорад, бояд зан дорад, зан машғул шавад. ё ки агар ки мисол мард барои тарбияи фарзандҳо ёрдам кунад. аммо дар ҷомеаи мо як типажи вай ҳаст ки маданӣ иҷтимоӣ ки бизнес кори зан нест. ин нодуруст аст. ман ҳамин вақти нотинҷиҳо ба киҳо кор карданд, киҳо нон ёфтанд, занҳо бояд ки мо барои ҳамун зане ки мехоҳад ки маблағ ёбаду соҳибкорӣ кунад шароит фароҳам оварем. чӣ хел шароит фароҳам оварем? касб омӯзонем, дониш диҳем, ёрдам кунем ки вай кор кунад. ман ҳамин лоиҳаи охирони мо дастгирии занони Тоҷикистон дар худмашғулӣ бо ёрии технологияи рақамӣ. мана фикр кунед ки мо як ташкилоти ҷамъиятӣ ба 1000 зани хонанишин касби ошпазии қаннодира дар курсҳои 5 рӯза меомӯзонем, сертификат метем ва шаҳодатномаи давлатӣ месупорем ки вай касб гираду дар асоси касбаш вай медонед хубиш дар чи аст. ман ҳамина бояд ки дигарҳо ба таҷриба гиранд. мо аллакай ина дидем. мана мо аллакай 1000 кас 330 касро омӯзондем ва дидем ки ҳамун зан дар хона нишаста ҳам фарзандаша тарбия мекунад, ҳам маҳсулот карда ба воситаи интернет ба фурӯш мемонад. бо хубӣ ин кор медонед дар чи аст? фарзанди ҳамун дар хона хо писар бошад, хо духтар бошад,
و مادرش و به یاردم دعوت میکند یاردم میکند مادرش و از خردی الکه یاد میگیرد انمی شرایط فراهم آوردن در کار که زن با همون کسب دوست داشتهش دو زندگی اسمی پزندگی اسمی نقاشی اسمی تواند در خانه کار کند و این از یک جهت دیگر خوبش با میدونید در چی است حاضر منمی قانونی که درباره هنرمندان شد همون کسی که هنرمندیش در خانواده میکند اونا انداز نمیسپارند وقتی که ما درباره حصه‌گذاری میگوییم از روی اگر که اون قانون‌های اون مثال گیریم برابر حقوقی مرد و زن گوییم اگر هم مرد هم زن برابر حقوقند هم در مهنت هم در سیاست هم در اقتصادیات هم در اجتماعیات این با یکی از دستگیری برابر حقوقی زنان میشد که ما شرایط تشکیل کنیم و در اقتصادیات مهنت ما در مورد کسب آموزی زیاد گفتیم اما نقش دانش نقش خودتکمیل‌دهی نقش مثلا سواد برای مثلا اونهایی که اکنون اویله‌دار میشن چگونه است یعنی اونا چیکار باید کنن که پیش از اویله‌دار شوی همه قاعده ها را دانند دانشی خوب داشته باشند مثلا به کتاب توجه داشته باشند مثلا برای خود تکمیل دیشان یگان تلاش کنند تا سطح دانش آنها هم برابر یان که مثلا کسب دارند سطح دانششون هم بالاتر باشد یکی از سمت فعالیت ما دانش آموزاندن دانش‌های اقتصادی با زنان است برای که وقتی که زن صاحب کار میشد البته در کار است هم دانش‌های اقتصادی هم دانش‌های یوریدیکی هم دانش‌های مالیوی مخصوص مالیوی در کار برای پول یافتن اما من همین تجربه نشان داد که این رو باید از خردی کنی بله از خردی آموزانی و آموزش من همین بنیاد در کار است باید که هم تشکیلات‌های جمعیتی هم دولتی هم و تشکیلات‌های بین المللی همه اینا از یک گریبان سر برآورده درباره بلند برداشتن سویه دانش اقتصادی زنان کار بریم برای که وای ندواند конкурентоспособный رقابت پذیر شده نمیتواند حاضر وقتی که دنیا دیگر است ما الکی در رویه جهانی در اومده ایم وقتی که وای رقابت پذیر نشد و خودش دستگیری کرده نتوانست و حمایه کرده نتوانست لایحه‌اش عقلان یک چیز عادی ترین نتوانست وقتی که دو چیزا میگیرد و میفروشد وای تجارت است سودا است از صاحبکاری تماما دیگر چی است صاحبکاری یک چی استحصال کردن است یک چی برآوردن است زیادتر این است خب معلومه ببینید که در کار است در زمان جهانی شوی در زمان مثلا تک و دوهای زیاد والدان بسیارتر کوشش میکنند که مثلا برای تامین زندگیشون تلاش کنند کسی به مهاجرت میرود کسی مثلا در 3-4 جا کار میکند همین توازن رو چخیل باید رعایت کرد که هم برای کار و درآمد وقت یافت و هم برای تربیت فرزندان وقت یافت چخیل باید وقتشون رو تقسیم کنند چخیل باید همین توازن رو رعایت کنند که تا مثلا هم فعالیت مهنتیشون پیش برود و هم کودکان مثلا از نگاه تربیت دورتر نمانند اساسش میدونید در چی است در دستگیری اعضای عائله بله عائله خوب سالم عائله که در اونجا مهر و محبت است عائله که در اونجا سرور همون عائله مرد دوست زن است و زنش را دوست می‌دارد حرمت می‌کند و می‌خواهد که در برابر وی همون زنش سمگذار باشد در پهلوی وی باشد مردها از من خفه نشوند وقتی که وی فقط خودش را نشان دادنی است که وی زور است و نسبت زنش بی‌حرمتی می‌کند یا پس می‌زند برای من این مرد اقتدارمند نیست یک چیز به خاطر بیارید دور قدیمه قریب جدا شوی نبود برای چی برای که عزت و حرمت مرد و زن در سطح عالی بود و همین چیز خفه نشوید در دست مردا است اگر که شما در پهلوی زن استاده با کار خانه با او یاردم کنید با کار تربیت فرزندا با وی یاردم کنید یا که از همه اساسش خوشتامن ها من خودم خوشتامنم دو تا کلین دارم کوشش میکنم که برای همه کلینایم مادر شوم به خاطر میبیارم و از همین بدبختی بسیار اولای خوشتامنا از من خفه نشوند یک وقت همین خوشتامنا میشوند اونا فکر میکنن که
зангира ба ман хизмат кунад ман вақте ки ҷавонам дасту панҷа дорам барои ман айб аст ки як каси дигар ман бихай мебиёд вай хизматгор намебиёд вай зани бачат аст модари наберавад албатта вай бояд кунад кори ҳамон хонадона но ин маъно надорад ки аз рӯи қоида гиред 40 рӯз баъди келинчак шавар карданаш бояд ки аз хона набароду қатъи шавараш истад аз мо амимрӯз шавар надодиянд вай уже мебуроранд ҷоруба да дасташ метиҳанд буро беруна рӯ авқота кун зан тагу хизмати ма накунад занат хизмати мара накард и низо андозӣ мешавад ду дониш аст динию дунявӣ аз ду тараф агар тарбия ёфтагӣ бошанд ҳеҷ вақт ин масъалаҳо намебарояд охир чӣ хел келина ки ман мисол кӯдак ман каундаст асту ман талаб мекунам ки хези кӯдакта партои биёй ман ба фалон кора кун охир ин беинсофӣ аст ҳам нисбати набера ҳам нисбати вай баъд лозим намешупорад ки як хел биби ҷонаша метиҳад ман ин маъно надорад ки ҳама хуштоманои бибиҳо ҳама хеланд хатои калон аст аммо ман ҳамин махсус дар деҳот ана ҳамин ақида зан гирад ки хизмат кунад падару модари ман то ҳамин мурдани падару вай зиндагӣ кардан ман дар ҳайрат меомадам ки ваё ягон бор ба ҳамдигар овоза баланд намекарданд ман гап доштам падарам мегуфт ки модарам зулайхо вай хона дарояд ман як чизак гӯштон бигӯям бовар мекардед мо ягон бор ҷанҷоли ҳамноя ба чашмомон ҷанҷол мекарданд аммо мо дидагӣ нестем ҳозира чӣ дар пеши фарзандаш мӯйканию рӯйканӣ фарзанд аз хурдӣ мана мӯйканӣ рӯйканӣ ёд мегирад як дуюмаш ва ҳам зарбаи равонӣ мебинад ҳама чиза ба меҳрубонӣ ман даъват мекунам ба зурӣ не мард не зан ягон масъалара бояд намекунанд дар оила бояд ҳамдигар фаҳмӣ бошад меҳрубонӣ бошад дар анамо олаи иззату ҳурмат доштагӣ ҳеҷ вақт не хушунат аст не фарзандаш ҷиноятгор аст не қабеҳ сухан аст ва дар ин гуна оила вақте ки боварӣ бошаду чи бовариву масалан эҳтироми ҳамдигар ба муҳаббат худаш пайдо мешавад фикр мекунам худаш ба худаш бале як чизи дигар аст ба муҳоҷират рафтани занҳо ва мутаассифона ин чиз ҳаст яъне занҳо ба назари шумо ина бинед пашми баданам вижа зад барое ки тамоман бар зидди ҳамин кор ҳастам намехостед ки намехоҳам медонед барои чи ануко фикр кунед ки падар бурафт муҳоҷир аст кӯдак нимсағира мешавад худи нимсағира вақте ки модар бурафт ҳамун фарзанд умуман ятим аст барое ки модар синаи раҳм дорад анаму фарзандоша дар ҳамин ҷо партофта дар пеши биби калоне ки пиранд ва зудаи тарбия ҳамоно намебароянд партофта меравад дар унҷа ин якта камбуде ки кӯдакон бетарбия мемонанд дар ҷомеа ҷинояткор зиёд мешавад бетарбия зиёд мешавад ман як бор рафтам аз ҳисоби худам барои ман ки зид будам ҳамин масъала ба ман ҳеҷ ки нафристон ман худам як 4 сол пеш рафтам заноқати суҳбат кардам бисёраш фиреб хӯрдагӣ оное фиреб мекунанд ту фалон кор мекунӣ бо медонед ки мекунад тоҷикои худом баъд ба корҳои нодуруст оная ё ки хуб шавад ҳамун раҳрӯбаку вай дар мағозаҳо вай дили одам медонед реш мешавад агар раванд бигзор оилавӣ раванд ман ин гапи дигар оилавӣ раванд ин хел не ки зан рафт алоида мард алоида агар оилавӣ равану як маҳал кор кардану омадан ҳеҷ гап не ки вақте масалан бубинед муаллима вақте ки як нафар меравад ҳуҷҷатгузорӣ кардану ҷои хоб ёфтан ин чиз бисёр душвор аст ва фикр мекунам як сабаби он ки мардҳо оила ва фарзандошонро намебаранд ҳамин аст ки онҳо аз нигоҳи иқтисодӣ омода нестанд тайёр нестанд ки масалан якбора зану фарзанда бубаранд пеш аз ҳамин ҷо омадан ман як ронанда қати омадам баъд савол додам гуфт ки ман 15 сол шуд ки россия бам баъд ман савол додам ту кӯдакоту заната бурдӣ мегӯд муаллима 2 сол набурдам ҳамин азоб кашидам баъд вақте ки ман занаму кӯдаком овардам тарзи зиндагим тамоман дигар хел шуд маҷрои хуб гирифт фарзандаком дар пешам оилам дар пешам
ҳамун маблағи мегирифтагӣ ба ино сарф мешавад, бо падару модарба мефиристонем. Унам ҳамин фикри мана гуфт ки ман бар зидди он ки мардо алоҳида раванд, зану алоҳида. Акунун ҳар кас медонед фикру ақидаи худро дорад. Оли шумо мегӯед як вақти вай мегузарад, як вақти муайян мегузарад. Албатта аввал бурдан мумкин нест. Як ҷоша дуруст мекунад, як хонае мегирад, шароит фароҳам оварда, баъд мебарад. Баъд як чизи дигар гӯям, як чизи фарқияти байни пулкоркунию марду зан. Инам ақидаи ман аст, бигзор аз ман мардо хафа нашаванд. Ман барои чӣ мехоҳам ки бисёртар занҳо дар иқтисодиёт қӯш бошанду пулёб бошанд? Барои ки вақте ки зан пул меёбад, вай барои хона, барои хониши фарзандо, барои рушди оила сарф мекунад. Бадбахтона психологияи мардо ҳамаш не. Оё аввал бояд мошин харад, баъд бо як зани дуюм гирад, ё як машуқа гирад, зиёди маъмул маблағи коркардагиаш ба ин меравад. Ана барои ҳамин агар ки мо кӯшиш кунем ки зану зиёдтар шароит фароҳам оварем, шароит сатҳи зиндагии иқтисодӣ хубтар мешавад. Як чиз дигар аст муаллима, мо ҳамеша занҳоро талқин мекунем, духтарҳоро талқин мекунем ки пуртоқат бошанд, бадошт бошанд, пурбардор бошанд. То кадом андоза ҳамин чиз боиши доман паҳн кардани хушунат мешавад ва воқеан ҳам зан то кай бояд пуртоқат бошад ва кай бояд акнун ҳуқуқҳои худро ба талаб кардан шурӯъ кунад? тоқат мекунад дар он замоне ки кадом масъале набошад, ё шавараш касал бошад, ё ки ягон чизи дигар, не ки тоқат кунаду вая азоби хушунат кунанд. ин нодонистани ҳуқуқҳои худ ва поймол кардани ҳуқуқҳои худ ва пас задани ман ҳамин хел фикр мекунам барои худ. Агар ки мисол ман медонаму тоқат кунам гуфта иҷозатиам ки ҳам хуштомонам мана таън накунад, ҳам қайсингилам мана аз ҳама бадбахтарино бо як хел вақт қайсингило ҳастанд. о ту чӣ кор дорӣ зани акадба ё зани додаратба? бояд мо иҷозат натиҳем ки номуси моро поймол кунанд. вақте ки шумо қадри худатон ба нарасидед, дигар кас ҳеҷ вақт қадри шумо ба намерасад. ман ҳамин қадршиносӣ бояд ки мо дар ҷавонои худомон, дар занои худомон тарбия кунем ки вай иҷозат натиҳад ки қадри вая пас кунад. надоштани дониш ва малакаҳои иқтисодӣ ва дастрасии маҳдуд доштан ба захираҳои молиявӣ то кадом андоза масалан духтарон ва занонро дар ҳолате ки мо фикр карда истодем, ҳолати хушунати хонаводагӣ осебпазир мекунад? захираҳои молиявӣ ҳар хел ҳастанд. ин ҳам маблағ ҳаст, ҳам бино ҳаст, ҳам тендерҳо ҳаст ва маънош бисёр чуқуру калон аст. вақте ки манами тендерҳо мешавад, мисол мана занои соҳибкору мардои соҳибкор, ҳамунҷа шароит на ҳама вақт фароҳам оварда мешавад ки зан бояд ҳамин тендера бурад. зиёди вақт мардҳо мебаранд. барои вай шароити кор аллакай мо маҳдуд мешавад. ин як. дуюмаш ки занон на ҳама вақт аз рӯи якун ҳамин омадагӣ хонаҳо ба номашон ҳаст. вақте ки вай мехоҳад ки қарз гирад, вай бояд ки як чизро гарав монад. аммо не хона, не бино, не мошин, ягон чи ба номаш нест. инам яке аз маҳдудиятҳое ки зан наметавонад қарзи молиявии калон гирад. ҳаст ҳозир қарзҳое ки бевай ҳастанд, аммо кам аст, маблағашон кам аст. бо маблағи кам тиҷорату ё ки соҳибкории калона карда наметавонад. масъалаи дигар ки вақте ки вай донишҳои иқтисодию молиявиро надорад, вай ана ҳамун соҳибкориро пеш бурданаша наметавонад. баъд малакаҳоя аз хурдӣ бояд мо тарбия кунем. барои ман пешниҳоди ман ҳамин ки бояд ки ба тавзе ки чихел дигар дар мамлакатҳо ҳаст, анамин боғчаҳои то мактабӣ ҳаст ку ҳамуно ана ҳамун ҷиба мо як чанда боғчаҳои то мактабӣ ва мактабҳои равияи соҳибкори қатӣ. мана мо мактабҳо дорем, равияи илмои дақиқ гуманитарӣ. як вақтҳои масъаларо ман дар назди шаҳрдор душанбе баромад кардам. ҳамон вақт як гимназия иқтисодӣ ташкил карданд. аммо вай гимназия аст, уже сатҳи баланд аст. хуб мешуд ки як барои вай санҷидан як мактаби умумия
равияи Қазоқистон ба ҳаст ва аллакай мебарояд соҳибкори таппатёр аз мактаб мебарояд. ҳамин равияи соҳибкори қатъӣ ҳам мактаби умумии давлатӣ ҳаст, ҳам мактабҳои шахсии равияи соҳибкори қатъӣ ҳаст. Ҳамин албатта дар кор. хуб маълум азиз, бо назардошти шароити имрӯзе ки масалан дар деҳот асту дар шаҳрҳо аст, чӣ тавр мумкин аст ки масалан даромадноки оилара зиёд кард то ҳамин гуна проблемаҳои дигар мисли хушунат ин чизо дар оила аз миён бираванд? тасаввур кунед ки шароите ки имрӯз дар деҳаҳо аст, шароите ки дар шаҳр аст, ҳардуро ба назар гирифта чӣ тавр мумкин аст ки масалан сатҳи иқтисодии оилаҳоро баландтар бардошт? ин масъалаи бисёр душвор аст. акун гӯем нафақат дар мо дар дигар кишварҳоям шароити зиндагии деҳоту шаҳр фақат фарқият дорад. ҳозирам инои баробар кардан ин бениҳоят душвор аст, аммо кӯшиш кардан дар кор. Лекин аммо ҳозир чӣ хеле ки мебинам дар ҳамин масъалаи сиёсати сохмону равиши саноат аллакай як хел вақте ки ноҳияҳо ба меравӣ ва қишлоқҷойҳо ба аллакай ба ё ҳамин хел тараққиёт карданд ки худи шаҳрҷойҳо баринанд ва ин ҳаст, аммо на дар ҳама ҷо. Аммо оила метавонад худаш дар ҳамун деҳотам зиндагӣ карда вай рӯз намедонам телевизион ба буд ё ки фейсбук ба буд, ман як чизе дидам дар дарвоз як хонаводая кайфият кардам. Вай ҳамин хел шароити зиндагиша кардааст ки тамоми шароитош аз ҳамомашу то ҷои дастурӯшӯишу то ваяш аз шароити шаҳр болотар аст. хуб муаллим азиз, дар мавриди мустақилияти иқтисодии занҳо худи ба даст овардани мустақилияти иқтисодӣ чӣ имкониятҳоро барои онҳо масалан фароҳам меорад? вай метавонад ки барои оила зиёдтар ёрдам кунад, ҳам барои сабзиши худашам. ин баробарҳуқуқии марду зан бо баландтар мешавад. Тақсим ва идоракунии маблағҳое ки дар оила ҳаст, дар ин самт то кадом андоза баробарҳуқуқӣ нақши муҳим дорад ва умуман оилаҳо чӣ тарз маблағҳои молиявиро бояд идора кунанд, тақсим кунанд ва ба манфиати хонаводаашон истифода баранд? дар деҳот зиёдаш маблағ дар дасти мард аст. дар шаҳрҳо ин тавр нест ба назартон? камтар. Аммо ҳозира рафти он ки қатъи бисёр мардҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд, зан сардори оила шуда истодааст бо фарзандошу бо дигар. агар ки дар хонаи хусуру хуштоманд зиндагӣ кунанд дар дасти ҳамун марди хонадон аст. агар вай бошад дар дасти зан. аммо ман фикр мекунам ки инҷа бояд ҳама кор бо маслиҳат бошад. бо маслиҳат ки метавонад ан ҳамун маблаға дуруст сарф кард. бояд тарбия кардан дар кор аз хурдӣ барои оилаҳо ки махсус оилаҳои ҷавон ки ан ҳамун маблаға дафтар карда нависондан дар кор. дар хонаи мо падарамон раиси суд буданд дар Файзобод. аммо дафтар доштанд, маоша меоварданд и менавистанд барои нон, барои орд, барои хӯроки кӯдакон, барои либос. ҳамун ҳамаш як ба як тақсимот мешуд. баъд медиданд ки агар инҷа нарасад ба он ҷо мегузронданд. ман дар ҳайрат мешудам. шишта ду кас маслиҳат мекарданд. чӣ кор бояд кард ки то ҳамин касбомӯзӣ, ҳунаромӯзӣ, донишомӯзӣ фақат як сабаб барои рӯзгузарониву таъмини иқтисодии оила набошаду барои такмил ва барои худшиносӣ, барои шахсиятсозии худи ҳамон шахс бошад? медонед, ман бисёр вақте ки во мехӯрам ҷавоновқатӣ, баъд савол метиҳам ки чӣ хонди, духтаровқате дар назар дорам, ман бисёр во мехӯрам да. ҳаст синфи 9 хондаму дигар нахондам. як халаш мегӯд 10 хондаму дигар нахондам. як халаш мегӯд ки донишкадаба хонда истодам. ҷавобҳо ҳархеланд. акнун ман як чизро гуфтаниам. инсон дар тамоми ҳаёташ бояд хонад. ва вақте ки мана мепурсанд, ман мегӯям ман донишгоҳа тамом кардам, Москва ба академия тамом кардам, аспирантура тамом кардам, номзади илмҳои таърих ҳастам ва 50 тренингу семинар ба иштирок кардам ва ҳозирам пеш аз хоб рафтан аввал интернета мекушом, ягон даромада ва я меомӯзам. ин барои не шаҳварам, не хуштомонам, не дигарам,
барои худам. Ман сарбаланд мешавам. Ман барои ҳамун ҷомеа одами даркорӣ мешавам. баъд ана ҳамун ҳисси ана ҳамун худшиносӣ қадркунии худ вақте ки дар инсон бошад ва ҳеҷ кас не поймол карда метавонад ҳуқуқояша, не пас зада метавонад, барое ки вай худаша ҳимоя мекунад. барои ҳамин ин донишҳо дар кор ҳастанд барои худшиносии инсон. бале хеле хуб, муаллими азиз, бисёр суҳбати ҷолиб доштаин дар мавзӯи иқтисоду оилаву зиндагиву ҳам аз таҷриба гуфтем ва ҳам аз донишҳое ки масалан шумо аз худ кардед. ва дигар як саволи охири мо аст ки чӣ кор бояд кард то оила макони меҳрубониву эҳтирому садоқат бошад? оила худаш ин яке аз ана ҳамун чизе аст ки ана ҳамун ҷомеа тараққиёт мекунад. бе ин ягон давлат бе оила намешад, оила бе давлат намешад. аз таҷрибаи ҳаётиам шахсан дар худам дар дигарон мебинам, он оила устувор аст ки аввал ҳурмату иззат бошад, ҳамдигарфаҳмӣ бошад, меҳру муҳаббат худ ба худ ва аз ҳама донишманду хурофот набошад. дини ислома бояд ки гаҳвара ки чашм бар ин эҳтиёт кунему, мусулмон бошему хурофотчӣ не. беҳтарин шумо фаҳмдеда вақте ки хурофот шуд, аз ҳаминҷа тамоми корҳои нодуруст вай мешаванд. сар мешавад. дини ислом бар инқадар иззату ҳурмати зан васте ки ҳаст дар сураи нисо ва инқадар ки ҳазрати муҳаммад паёмбар ҳурмати зан модарро медонистанд, хадича бону он зани тиҷоратгари бузурге буданд ки тиҷорат карда маблағ ба ҳазрати паёмбар медоштанд ки то он кас мақсадашонро иҷро карда тавонанд. баъд аз ба ҳамин кор ёрдамчӣ шуданд. барои ҳамин вақте ки мегӯянд ки бизнес кори зан нест, хатои калон мекунанд. ба тамоми модарон, хоҳаронам, бонувонам, духтаронам муроҷиат карда мегӯям ки соқу саломат бошед, некрӯз бошед, шукуфон бошед. ҳама вақт шумоя дӯст доранд. а барое ки шумоя дӯст доранд, шумоям дӯст доред. ҳама вақте ки мехоҳед ки шумоя ҳурмат кунанд, шумоям ҳурмат кунед. вақте ки мехоҳед ки хуштомадатон шумоя дӯст дорад, хизматгор нею, хизматашро кунед. хуб, бинандаи азиз, дар суҳбати мо буданд раиси ассоатсияи миллии занони соҳибкор кадбону сабат раҳимзода ва умедворам ки мо қариб ки ба ҳама паҳлӯҳои ин мавзӯъ дахл кардем. ва муҳимтарин нуқтаҳои ин суҳбат ҳамин буд ки зан ҳатман бояд ки касб дошта бошад, соҳибкори хуб бошад, оиладори хуб бошад, ҳунар дошта бошад ва пайваста барои худтакмилдиҳӣ талош кунад. ва дар оила на фақат ҳамчун як манбаи даромад, ҳамчун як нафаре ки бояд манфиат биёрад, балки дар ҷомеа бояд як шахси бисёр муҳим эътироф шавад. ва нуктаи бисёр муҳим ин эҳтироми ҳамдигарӣ, ҳурмат ва иззат, тавре ки муаллима гуфтанд, дар оила аст. ва мо низ барои шумо комёбию муваффақият ва барорро орзу мекунем. ва худо кунад ки ҳеҷ вақт мушкилоти иқтисодӣ боиси масалан пош хӯрдани оилаҳо нашавад, боиси парокандагӣ набошад. ва новобаста аз он ки мушкилоти иқтисодӣ моро ба куҷоҳо мебарад, муҳоҷирату намедонам сафарҳои дигар, мо аз оила дур набошем, ҳамеша дар канори оила ва ҳамеша дар пайи зеботар сохтани зиндагии худ ва беҳтар сохтани вазъи оилавии худ. умедворам ки мо барои ин кор, яъне барои хушбахт кардани оилаи худ қудрат, имконият ва ҳама гуна потенсиал дорем. то видео подкасти дигар, комёбу муваффақу хонаобод бошед. оила макони меҳрубонӣ.